саломи пур аз меҳру муҳаббати моро бипазиред. пеш аз он ки суҳбатро оғоз бахшем, устодро хушомадед мегӯем ва мехоҳам суҳбатро аз он оғоз бубахшед ки яъне аз қабул дар донишкадаи санъат дар назди шахсияти маъруфу маҳбуби кишвар ки дар олами ҳунар хоса мусиқӣ касбӣ маҳбубияти хоса ва мавқеъ доштанд, артисти халқии сер, яъне оғоз бубахшед ин суҳбатро ва махсусан аз овоз сурудхониятон дар назди ин имтиҳонгиранда, агар ин шахсиятро, ин имтиҳонгирандаро мешинохтед, чӣ эҳсосе дар шумо фаро мегиред? яъне ин овоз хондани шумо, суруд хондани шумо сабаб гардид ки шумо аз ин имтиҳон, яъне имтиҳони маҳорат баҳои аъло бигиред. он чизе ки шумо пурсидед аз сайре ба даврони донишҷӯӣ ва наз дар хотир дорам, дар хотирам дорам ва боре ҳам мо дар ин масъала ба фикрам як суҳбате ҳам доштем. Як суҳбат, бале. ва вақте ки вориди донишкада шудем, ин мард моро дар худи ҳамон аудитория ёки ҳамон симфхонае ки буд пешвоз гирифтанд ва гуфтанд ки ман аз саҳна ва баромада суруд хонем. албатта мо давраи омодагӣ буд, ба мо гуфта буданд ки бояд мо суруд тайёр кунем, бояд мо баъзан ҳикояҳоро хонем, баъзан дигар чизое ки ҳастанд дар касби ҳунармандӣ, дар касби актёрӣ. ба ҳамин хотир мо қариб ки таи як моҳ омодагӣ дида будем. ва вақте ки гуфтанд кадом суруда мехонед, ман гуфтам чӣ хел суруд бошад? Гуфтанд ки як суруде бошад ки бисёр як чӣ гӯем, як авҷи баланд дошта бошад, ки мо муайян кунем ки то чӣ дараҷа авоз доред ё не. оно ҳамин хел мегуфтанд ки барои ман муҳим авоз аст. ҳамин хел мекард. ва ман гуфтам ки суруди чархофалака мехонем. азбас ки мо дар худи деҳот калон шудем, мо бисёр бо ҳамин суруд дар худи ман ҳамон радио бисёртар, дар он вақт бисёртар маълум машҳур буд, ҳамин суруда гӯш мекардем ва кӯшиш мекардем ки ҳамина хонем. бисёр маъқулам буд. лекин намедонистам ки он касе ки рӯзи имтиҳон мегирад худи ҳамин суруда хонда бошад. шояд ки кардани ҷуръат ҳам ҳамин бошад, яке аз сабабҳое ки бошад. ва бисёр мутаассирам шуданд ва гуфтанд ки хай як бор хонем. вақте ки хондам, вақте ки ҳамон ҷое ки авҷи баланд дорад гирифтам, ёрдамам карданд. баъд гуфтам мешавад агар кор кунем ва дар оянда шояд дар актёрӣ муҳим авоз аст. авоз аст гуфт. дар актёрӣ муҳим авоз аст гуфт. лекин ба шарте ки дар онҷа гуфтанд ки барои ҳунарманд 99% ин кор аст. фақат 1% шояд истеъдоде ки худованд додагӣ аст, истеъдоде ки мисол фитрӣ ҳаст, он истеъдода истифода бурдан мумкин. ман фикр мекунам ки касоне ки агар мешинохтед Аҳмад Бобоқулро ҷуръат мекардед? ман рости гап агар мешинохтам шояд ҷуръат мекардам ё намекардам. рости гап ина ман ягон чи гуфта наметавонам. барот фаҳмидед ки он кас Аҳмад Бобоқул аст онҷа ва чӣ эҳсосоте шумо? бале вақте ки ман вақте ки оно баъди ин пурсидам ва гуфтанд ки ки аст чӣ аст, рости хайр донишҷӯ будем, донишҷӯ ҳам набудем, як ба унвони донишҷӯ будем. бисёр барои ман як ифтихор буд. шояд мо ҷуръат ҳам намекардем, агар ки масалан медонистам ки ҳамин аст, шояд дар ҳамон ҳолат шояд ҷуръат намекардам. лекин вақте ки бо оно ҳамсӯҳбат шудем, бо як чӣ гӯем, як қувваи нав, як иродаи нав, як ҳамин хел бисёр як марди бузург буданд.
як марде ки ба инсон метавонист як чӣ гӯем як энергияи нав тиҳанд. Ман ҳаминро эҳсос кардам. шумо дар яке аз суҳбатҳо гуфтед ки ҳатто дар дарсҳо баъди поён ёфтани дарс шуморо яъне донишҷӯёнро ба хона даъват мекардааст ва мегуфтааст оши серӯза дорем. Акун чӣ гӯем бисёр устод вақте ки дарс медоданд ё ки дар саҳна мебаромаданд, ман вақте дар саҳна мебаромаданд бисёр қобилияти баланд ки доштанд, бисёр маҳорати баланд доштанд, саҳна пур мешуд. Дар зиндагӣ бисёр як одами оддӣ буданд. Як нафаре буданд ки дуруст аст ҳатто моро ба хонаи хушам даъват кардагӣ буд. Ва вақте ки гуфтем ки устод ин чӣ хел мешавад ин вай мешавад, гуфт ки ин ошам ҳамин як рӯза нест охе. Ин ошам чанд рӯза аст, гарм мекунем, як ҷоя мебинем, бо меравем, гуфтад ҳамин хел як бисёр ман чандин бора аз мо пурсидам ки барои чи ҳамин хел. Ин як мо не, чандин студентҳо мегуфт ки ман дар давроне ки донишҷӯям ман касе надоштам, мегуфт ман дар худи як интернет калон шудам, яъне ки ба падару модару дигар чизо ниёз доштам. Ба ҳамин хотир ман донишҷӯе ки мисол медидам ки агар оно ба ягон ҷавҳар ягон чизе ки дошт, ман ба оно мехостам ки меҳрубонӣ кунам. Фақат ҳамин буд нияти устод. омӯзиш дар муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ва ҳунарӣ ба сайқали маҳорати шумо чӣ таъсире гузоштааст? Ба ин хотир ман мепурсам ки дар адабиёт ки як нави санъат ба ҳисоб меравад, як ифодаи бисёр маъмул аст ки ва инро бебаҳс ҳам мепазиранд, қабули хотиру лутфи сухан худодод аст. Дуруст аст. махсусан дар касби актёрӣ ман фикр мекунам ки ягон кас восита шуда наметавонад. Чунки ин як соҳае ҳаст ки ин як соҳаи санъате ҳаст ки дар он ҷо бояд истеъдод бошад пеш аз ҳама. Ва агар ҳамин ҷавҳар набошад, дигар чизҳо беҳуда ҳастанд. Лекин он чизе ки ман аз худи омӯзгорон, аз худи марон донишкада гирифтам, бисёр як мактаби бузург аст. Ман имрӯз бе ягон муобот гуфта метавонам ки ба ҳамаи он масалан касбое ки ҳаст, шояд инсон агар кӯшиш кунад мерасад. Вале ба каси ҳунармандӣ на ҳар кас ба ин касб тоб оварда метавонад, на ҳар кас ба ин касб майл карда метавонад ва ина интихоб мекунад. Ин як чизе ҳаст ки оро дӯст доштан дар кор. мо медонем ки тамоми санъаткорое ки дар дунё ҳастанд, рӯзгори оно, мисол шароити оно, дигар чизе ки оно доранд, оно бештар вақти худро ба эҷоду ба дигар чизҳо метиҳанд. яъне ки аз дигар чизҳо маҳруманд аз зиндагӣ. Лекин ин касбе ҳаст ки пеш аз ҳама масъулият барои инсон масъулият талаб мекунад аз худи инсон. яъне ки пеш аз ҳама ин инсон будану чӣ тавр тафаккуру чӣ тавр суханронӣ кардан, фикрронӣ кардану чӣ гуфтана талқин мекунад. яъне ки ҳунарманд бояд доим бо мардум бояд бошад ва аз мардум ҳамун идеяро бояд гирад. Масалан, ҳамун идеяро аз мардум бояд гирад ва уна коркар карда бо ба худи мардум пешниҳод кунад. воқеан нақши восеъ ҳамчун ҳунари шуморо, шахсияти шуморо бисёр хуб ошкор сохт ва маҳбубияти шуморо афзуд дар миёни тамошогарон. то куҷо дар офаридани ин образ ва характер, аслан характер миллии мо саҳми коргардон аст ва саҳми шумо аст. яъне ва ҳам чӣ гуна шуморо писандидан ва бовар кардан ва хато ҳам накардан дар иҷрои ин нақш. як байтеро мегӯям, дар ҷавонӣ саъй кун гар бехалал хоҳӣ амал, мева бенуқсон бувад чун аз дарахти навбар аст. моли абдурахмони ҷавонӣ бале. аст.
عبدالرحمن جامی اینا گفته است. من فکر میکنم که جوانی این خود بزرگی است. من وقتی که دانشگاه هنرهای زیبا را سال 89 تمام کردم، با خود راحتی وزارت فرهنگ با تئاتر اکادمی درامایی به نام ابوالقاسم لاهوتی به من راحت دادند. و وقتی که من در تئاتر 2 ماه کار کردم، 2 ماه یا 3 ماه کار کردم، در خود کیناستودیوی تاجیک فیلم با خود کاستینگ یا که با انتخاب هنرمندا برای نقش واسه اعلام بود. با تئاتر هم اومدن گفتن که همه خیلی هنرمندایی که فلان همین چیزا رو موافق هستن میتونن اومده اشتراک کنن. البته ما در اونجا قدم‌های اولین بود، ماهای اولینی کاری ما بود، ما یگان نقش در تئاتر بازی کردگی نبودیم. لیکن با کوشش، با تلاش یا که با سروری خیلی یکی از استادان صنعتی تاجیک، ارتیست خلقی SSR، دورنده ستاره پرزیدنتی لوریت دولتی به نام رودکی خودی استاد هاشم گدایف که ما در یک جایگی در اون تئاتر از همه آخر میشتیم. اونو تکلیف کردن که همین خیلی کار است و ما در یک جایگی اگر من همچون به حیث یاردمچی اومدم که یاردم کنیم استاد نقش بازی را بازی کنند. و وقتی که ما وارد کیناستودیو شدیم، وقتی که دیدیم که در اینجا با خودی انتخاب میرفت، راستی گپ قریب 1 ساعت زیاد شدم. یک چند هنرمندا در اینجا با همین نقش هنرنمایی میکردن، نشان میدادن. بسیار هنرمندای زبردستی جمهوری بودن. اون هنرمندایی که امروز در تاجیکستان معروف و مشهورن، اونو در اونجا همش بودن. اما هنرمندا در اینجا اشتراک میکردن و من تخمین یک 7-8 نفر اونها رو برای نقش واسه تماشا کردم. چخیل اونا همین در همون آزمایشی که برای انتخاب نقش بود، نقش آفرینی میکردن، یعنی کاستینگ میگذاشتن. و وقتی که اونا تمام کردن و خودی رژیسور هم گفت دیگر یگان چی نمونده است و من خودم خواهش کردم. وقتی که نصف روزی شدم و مردم به خوراک نصف روزی میرفت، من خودم التماس خواهش کردم که اگر امکان باشد استاد ما هم یک بار همین برای همین نقش یک گفتن که برای کدام نقش؟ گفتن که برای نقش واسه. براستی که باید هم است که اونا اول یک کم ترک وای کردن که شما جوان هستید، مثل چخیل شما نقش واسه را میبینید چی؟ من نمیدونم. من باری اول شما دا میگم، من همون رمانی واسه، همون رمانی که صوتی ملوزاده نوشته است، من قریب که همه اونا همین از یاد میدونستم. من اون گشته و برگشته همین هر یک نقطه به نقطه من میخوندم و میدیدم بسیار چیزایی که همین واسه بسیار چیز مونان بود. مونان من نمیدونم، بسیار برای من بسیار نزدیک بود، بسیار همین یای بود. و وقتی که رژیسور هم پرسید که برای چی، من گفتم که استاد راست گپ زنم، من همین چیزایی که در اینجا من خوندم برای من نزدیک است، همین چیزا من میبینم. اگر که امکان شود شاید یک بار آزمایش کرده بینیم. و همین خیلی هم شد. و وقتی که من با همین نقش در کاستینگ اشتراک کردم، در اونجا 17 نفر هنرمندای معروفی که در جمهوری تاجیکستان هستن، اونا بازی کردن این نقش. از بین اونها انتخاب کردن برای نقش واسه. لیکن میدونید چی، واسه برای من یک ایدئال بود. برای چی؟ چون که در همون خودی رمانی که موزاده نوشته است، بسیار یک مردی کوهستانی
кӯҳистоние ки ӯ бо ҳама он содагиҳо бо ҳама он фурӯтаниҳо бисёр марди банангу номус аст. ӯ ҳамин дарунаш месӯхт, лекин худаша идора мекард. Якчанд маротиба даъват мекунанд барои шӯриш кардан, барои дигар чизо, то он даврае ки вай худаш тайёр намешавад. ӯ фақат барои ҳақиқат, барои ҳамон ҳувияти миллии худаш мубориза бурд. ман фикр мекунам ки ӯ медонистам тақдири худшад, қисмати худшад, чунки дар он ҷо дар филм ҳаст, вақте ки пеш аз он ки ба ҳамон ғазот равад, онҷа ҷамъ мекунад, онҷа оилаша мегӯяд ки нон биёр, ҳамсояша файрод мекунад, нон мешканад, онҷа духтарша мегирад, мегӯяд ки ман ҳамин духтара номзад мекунам бар ҳамин ҷавоне ки худаш ҳамно овард, дар хонаш калон мекард, тарбия мекард, чунки як бекасб пӯй буд, лекин мегуфт ки ман ина як мактаби инсонгариро омӯхтагем, мактаби ҷавонмардида омӯхтагем. вақте ки ҳамон романа мехонӣ, вақте ки ба ҳамон нақш меофарӣ, вақте ки ба ҳамон ворид мешавӣ, як эҳсосоти бузург барои ҳунарманд, барои он касе ки ҳамина иҷро мекард меояд. яъне ки як образе ҳаст ки образи самимӣ аст, як инсоне ҳаст ки ҳам орзу дошт, ҳам ният дошт. ба ҳамин хотир омода шуд, мубориза бурд ва ҳатто вақте ки ӯро ба банд мекунанд, ба вақте ки ба дор мебаранд, дар ҳамон ҷо ҳам мегӯяд ки ба мардум, вақте ки мардума даъват мекунанд ки ина ба дор овезанд, мардума мегӯяд ки бародарон мегӯяд мара ба банд карданд, лекин ман дар пеши золим сархам накардам. вақте ки шумо воқеан нақш ва характери восеро офаридед ва тамошогери тоҷик онро дид, бархе пиндоштанд ки ин қулаи баланди эҷодиятон аст ки аз ин дигар шумо болотар нахоҳед рафт. вале нақшҳои офаридаи шумо дар филми кӯҳистонӣ, филми миллии моро як зина боло бурд. нақши офаридаатон дар филми дар орзуи падар, ки дар он ҷо нақши падарандари меҳрубон яъне абдушукурро офаридаед, воқеан мардум дарёфтанд ки ин пиндорашон ғалат будааст. ва бояд махсус зикр кунем ки шумо дар офаридани образ ва характери миллӣ саҳми хоса доред дар кинои тоҷик ва инро бояд эътироф кард ва қадрдонӣ намуд. ва умуман кинои мо бояд ки чӣ бошад, миллӣ бошад. кинои мо мисли кинои гурҷиҳо ки бояд дидан онро бифаҳмӣ ки бо як оғози кино бояд синамо бифаҳмӣ ки ин кинои тоҷик аст ва чунон ки филми гурҷиҳо аст. мо то куҷо масалан имкон дорем ки чикорҳои ва ҳам карда истодаем дар ин росто ки синамои мо бояд миллӣ бошад. баъди пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ аз он ҷумла соҳаи кино ё соҳаи синамо, хеле ки шумо нағз медонед, бисёр мутахассисоне ки буданд, онҳо аз худи Москав, аз дигар шаҳрҳо буданд. махсусан дар ҳамин худи киностудияи тоҷикфилм, ҳатто он касоне ки филмнома менавиштанд, ҳамон филмномо ҳамаш русӣ буда. аввал ба забони русӣ менавиштанд, баъд дар ин ҷо баъд тарҷума мекарданд, баъд ба навор мегирифтанд. яъне ки тарғиби идеологияи давраи шӯравӣ буд. баъди ҳамин, баъде ки мутахассисои соҳа, ман ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ, ҷанге ки мисол шаҳрвандӣ шуд, соҳаро пурра аз байн бурд. ма пурра ба нестӣ бурдагӣ аст. ман ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ ки аст, охиро он чизе ки буд, ҳатто ҳамон архиве ки доштанд, ҳамон архивам сӯзонданд. барои ҳамин маҳз бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи ман ҳамин пешвои муаззами миллат ҳамин аз рӯзҳои аввал дастгирӣ ёфт ва то имрӯз омад ва имрӯз мо кӯшиш карда истодаем ки ҷавоное пайдо кунем ки дар ҳақиқат ҳамин хел мо агар то
тоҷика миллӣ нагардонем мо наметавонем ба он ҳадафу мақсадҳо расем ва дар ин самт якчанд шартномаи ҳамкорӣ бастем аз он ҷумла мана ҳозир худи ба наздикии наворгирӣ ба наворбардории худи филми ҷомӣ ва навоӣ оғоз мешавад бо худи ҷумҳурии Ӯзбекистон ялакай таи 2 сол алакай сценария омода шуд ҳамун филмнома ва аз рӯи филмнома коркарди худи режиссорӣ меган он чизам аз бо худи мутахассисои ду давлат алакай омода шуд алакай дар давраи интихоби ҳунармандон имрӯз кор рафта истодааст ва ҳамзамон интихоби ҷойҳое ки бояд ба навор бигиранд дигар чизҳое ки ҳаст яъне ки омодагӣ ва давраи омодагӣ барои филм рафта истодааст ва филм бевосита бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев пешниҳод шудагӣ аст ба навор гирифта мешавад ва ҳамзамон бо худи ҳунармандои кинематографистои худи Россия мо алакай шартнома дорем коркарди филмҳо рафта истодааст бо худи киностудияи Беларусфилм мо шартномаи ҳамкорӣ дорем бо оно филмҳои муштарак оғоз карда истодаем баъзаи моддии техникиро мукаммал карда истодаем ва мутахассисои ҷавонро бештар ҷалб карда истодаем якчанд филмҳое ки дар солҳои охир гирифтанд дар бисёр фестивалҳо ҷоизаҳо гирифтанд яъне ки имрӯз ниёз аст ба кадрҳои ҷавон ва талабу кӯшиши мо ҳамин аст ки мо дастовардҳои замони истиқлолии худамона ҳамчун миллати тоҷик бояд барои мардум таърих анъана расму русуми худамона бояд ба мардум муаррифӣ кунем ва барои ин бояд ки манамун як мактаби бузург дар кор ки мо бояд ба ҳамон ноил шавем ва барои ноил шудан имрӯз ҳастанд ҷавоное ки барои ба мақсад расидан онҳо кӯшиш доранд ва фақат нисбати он ки ҳунарманд аст ҳунарманд ман фикр мекунам дар ҳама замон ҳунарманд асил ҳамон ҳунарманде аст ки чӣ гӯем аз ҳар як нақше ки мешавад аз ҳар як коре ки оғоз мекунад бояд ӯро аз сифр бояд сар кунад ҳунарманд бояд уна аз сифр сар кунад ва ба ӯ бояд ки омӯзад уна ёбад кор кунад баъд унаро гирифта ба мардум пешниҳод кунад фикр мекунам ки нақши кӯҳистоне ки мисол ман дар ин филм бозӣ кардам қаҳрамонаш Файз ном дорад унам як марди кӯҳистонӣ аст ки ифтихор мекунад шумо дар суҳбат аз коргардонҳои ҷавон ёдовар шудед ва аз фестивалҳои байналмилалӣ иштирок шуд вале бархе бар ин пин доранд ки онҳо як филм мегиранд ва аз фестивал ба фестивал мегарданд ин то куҷо ҳақиқат дорад ва агар чунин бошад тоҷикфилм тамошобини мо ва кинотеатр зарар намебинад аз ин дуруст аст агар шумо таърихи давраи шӯравиро гиред аз соли 29 вақте ки дар тоҷикистон ҳамчун республика таъсис доданд ва ҳамчун республикаи мустақил соли 24 баъди 29 шурӯъ кардан ба сохтмони кинотеатрҳо ва худи рушди соҳаи киноам аз прокат меган ё аз манамун намоиши филмҳо рушд мекунад мо имрӯз як проблема дорем афсус ки ман ҳамин солҳои баъде ки дар давраи гузариш ҷои ҳамин кинотеатрҳоро дигар чизо гирифт шумо ина нағз медонед ҷои мо имрӯз агар ки 4000 мактаб дошта бошем қариб 4000 дигар масҷид пайдо шуд ва кинотеатрҳо пурра аз байн рафтанд ман фикр мекунам ки яке аз сабабҳое ки имрӯз баъзан ҷавонои мо мисол ба гароишу ба калавишу дигар чизҳо аз сабаби аз кӯдакиш ба ҳамин чизҳо ошно набуданаш мешавад ва дар тарбияи насли наврас албатта кино саҳми муносиб бориз дорад
агар ки мо дар оянда тавонем дуруст аст оҳиста оҳиста пай дар пай мо дар оянда агар дар ҳар як шаҳр ноҳия як кинотеатр медоштем мо метавонистем ҳар як филме ки ҳаст ба ҳар як тамошобин расад ва он вақт метавонем ки ҳамин соҳа тез рушд кунад яъне ки мутахассисан пайдо мешавад дар ҳақиқат ҳамин хел аст мо агар ҳама чиро ба худи ба дӯши давлат буркем намешавад дар ягон дунё на болливуд на голливуд на дигар ягон таин давлатӣ нест аз пули давлат ино кино намеофаранд вале шароити ҳамун сохтору дигар чизҳоро қонунгузориро ба ҳамин соҳа дуруст баро мондагӣ ҳастанд ки онҳо рушд мекунанд ҳамун соҳа пешравӣ дорад ва дар бисёр кишварҳо худи дар болливуд ё голливуд дар буҷети худи ҳамун давлати кишваршон маблағҳо ворид мекунанд ва ин як киноиндустрия ҳаст мисол ина бисёр як соҳае даромаднок аст дар дунё ҳақиқат ина бояд ман мегӯям ки бо ҳамаш аз ҳамон гузарише ки мо ба чӣ ҳол омадем ба чӣ пеш мерем ва ман боварии комил дорам ин ягон хел ҷои вай нест пайдо мешаванд дар солҳои наздик дар рӯзҳои наздик ҷавоное пайдо мешаванд ҳастанд ҷавоное ки имрӯз кӯшиш доранд онҳоро бояд фақат камтар тарбия камтар дастгирӣ камтар дигар чи ки ба ҳамон мартабаи баланди ҳамин соҳа расанд мо ду филма тамом кардем як филми се хоҳарон пурра омода шуд мо дар инҷа ба наздикӣ аллакай премера мешавад ҳамун худи нахустнамоиши филм мешавад ва як филми дигар ҳақиқат ном дорад он ба пуррагӣ ду филми бадеӣ пурра омода шудагӣ аст ва се филми бадеӣ аллакай аз шӯрои бадеӣ гузаштанд давраи коркарду дигар чизошон давом дорад барои дар оянда навор гирифтан ва як филми дигаре ки имрӯз мо то ҷашни истиқлол омода карда истодаем ин филми тоҷикон аст ҳамзамон дар ҳамин шабу рӯзҳо мо ба наворгирии филми ҳуҷҷатии роғуна ба роғун кохи нур мо омода карда истодаем шумо дар ҳар куҷое ки сарварӣ кардед нест андешаи дигарон ҳам аст аз ҷумла дар шабакаи телевизионии сафина аз оғози таъсисёбиаш дар кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва имрӯз дар тоҷикфилм бо ташаббус ва иқдомҳои наҷиб баромад мекунед ва эътирофам карданд ки дар ҳар куҷо ки буд он соҳа пеш рафтааст ва аслан барои як нафар ин қадар дар тааҷҷуб меафтад кас ки ин нерӯ аз куҷо аст ва саволи мо дар ҳамин маврид аст ки ин нерӯ дар шумо аз куҷо аст ман пеш аз ҳама вақте ки он чизе ки дар баъди филми восе ман дар худи даврони соҳиби истиқлолӣ кор кардем ва кардем ҳамаш бо ташаббус ва дастгириҳои худи пешвои маъзами миллат аст ва дар куҷое ки ман кор кардам албатта пешниҳод кардам ман кор кардам боварӣ кардан мондан ман кӯшиш кардам ки ҳамун соҳаро рушд диҳем соҳаро пеш барем ва барои пешбурди ӯ аз ҳамон имкониятҳое ки дорем истифода кунем ҳам дар телевизион ва ҳам дар фарҳанг ва худи дастгоҳи ҷояи президентам ман як ду сол кор кардам 2.5 сол дар мудири шӯъбаи фарҳанг кор кардам ҳама вақт ман кӯшиш кардам ки он идеяое ки роҳбари давлати мо дорад агар дар самти кори фаъолияти худ мо агар онро амалӣ кунем мо ба бисёр дастовардҳои бузург расида метавонем мо андешаем ҳар нафар гуногун аст ва шумо ҳамчун ҳунарманд ва сарвар мехоҳам бипурсам аз шумо ки сарварӣ ба сайқали маҳорат таъсири бад дорад ё не инам як мактаб аст инам мактаб аст ман бисёр санъаткороеро медонам ки дар ҳақиқат онҳо дигар кора наметавонанд кардан наметавонанд мактаби сарвариро наметавонанд ин масъалаҳоро наметавонанд вале ман фикр мекунам ки агар инсон кӯшиш кунад албатта мерасад
албатта он чизе ки вақте ки роҳбар мешавӣ вақте дар як ҷо кор мекунӣ аз эҷо дур мемонӣ ин ҳақиқат аст вақте ки дар театр як рӯз кор накардӣ аллакай ӯ маҳсулша мебинӣ ин чизҳо дуруст аст лекин дигар чизе ҳаст ки имрӯз мо кӯшиш карда истодаем ки дар касби худ он чизе ки таҷриба гирифтем он чизе ки омӯхтем ва он чизе ки дорем ба ина дар амал ҷорӣ кунем яъне ки ба ҷавонон ина пешниҳод кунем. саволи маъмулӣ ва ҳамешагӣ ин рубрика яъне дар меҳмонии ҷумҳурият чӣ таманно ба рӯзнома аҳли эҷоди он ва хонандагони сершумор ҳастанд? ба худи рӯзномаи ҷумҳурият ба худи хонандагони ин нашрияи бо нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама дар он ҳадафҳое ки дар ин ки мо дар арафаи истиқлол қарор дорем ба ҳамаи онҳо пеш аз ҳама саломатӣ дуюм ба ҳамаи онҳо як иқболи баланд ва сарфарозиҳои беназирро хоҳонам. ташаккур изҳори сипос менамоем ки қадам ранҷа фармудед вақти қимати худро сарфи ин суҳбат кардед ва барои суҳбати бисёр пурмуҳтавоятон нест саломат бош.